Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман. Умедворам, ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани шашлика пешкаш кардагиам, марҳамат тамошо кунед. Иҷода бошад 1 кило гӯшти гов кати фарш тайёр кардагиам. Маҳсулот барои шашлик: фарш, пиёз, чеснок, укроп, сухарӣ дар кораю намак дар кор, приправа. Иҷа бошад 2 намуд тайёр кардагиам. Гӯшти мурғ катиам тайёр кардагиам. Иҷа гӯшти мурға намак, приправа, соевый соус дар кораю майонез дар кора барои филе кати тайёр кардагиш. Чӣ хеле ки дидестен, иҷода гӯшта реза кардам. Дар блендер андохтагиаму фарш тайёр кардагиам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои комментариҳои беҳтаринтон, барое ки дар видеои ман лайк мемонен, видеои маро интихоб кардаген, тамошо мекунен, суханҳои хуб менависен. Ҳазор раҳмати калон. Ай ҳамаи шумо миннатдорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ина иҷода бошад пиёзам мегирем, блендер қати чеснок майда мекунем ше, дар дири ҳамун фарши тайёр кардагимон меандозем. Баъд иҷода як хоҳарҷон монда ҷавоб мегӯм, чанд бор шуд комментария мекунен, барое ки ман зеркалин глазур тайёр кардагӣ будум, оби олуча тайёр кардагӣ будум. Хоҳарҷони ман, инаку навистанда намефаҳмиден, видеода гап мезанам. Инами олучаро гирен, кати ҳамун обу ҳама чи якҷоя, агар дар морозилник тар кардагӣ бошад, обдора кай, агар ки ҳамхел қоқ бошад, ҳамхел чиндагӣ бошад, ҳамун олучаро гирен, дар дириш шакар андозен, баъд крахмал андозен, баъд желатин андозен. Желатин инами говяжини желатин ҳастай, ай ҳамуям андозен. Иҷа вобаста чанд қай ки тайёр мекунен. Дар 2 коса олуча 1 стакан шакар андозен, 2 қошуқ крахмал андозену 1 қошуқ желатина тар карда об кати якҷоя карда як парра дамонен. Вақте ки ино ҳамашон якҷоя карден ки ҷӯшид, баъд желатина гарм кунену дар дири ҳамин андозен, якҷоя кунен. Баъд инам хел зеркални глазур тайёр мешавад. Ягон рӯз ози мус карданиум, конфи тайёр карданиум бовар кунед ки вақт надорам. Инами ози вақти чӣ хеле банка маҳкам кунӣ, ами вақти корбор. Хёл мекунам ҳавлим мода, намедонам хонаҳоам бисёра, ҳавлим калона корш бисёртара кай вақт намеёбам. Инами бисёри наворома шавда навор мекунам. Хай кӯшиш мекунам ки вақтое ки бекоримай, ягон рӯз ҳамин рецептҳои ҳамин зеркални глазур, мус, конфити ягон рӯз хай пешкаши шумо кунам, дӯстони азизи ман. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати туркии Эрсака тавсия додестам. Ин хоҳара ки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати туркии Эрсак беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд, беҳтарин кори духтаро, хариди калон надорад. Не ки маҳсулотҳош беҳтаринай барои саломатӣ, барои зебогӣ, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ. Хулас ҳама намуд маҳсулотро айҷа ёфта метонен. Ба духтаро ҳозир розыгриш рафтеста, розыгриш ай тарафи лидеро, ай тарафи директор мондагиянд, пул, мошин, телефон мондагиянд. Ҳозир ҳамаи ҳамин занҳо мехоҳанд ки вақте ки якҷо кор дуроянд, аввал пурсанд ки чӣ ойлик дора, мақсад меҳнат мекунем, чӣ кор кардан дар кор, чанд сум ойлик дора. Иҷа ойликош баландай, не ки духтаро маҳсулотош қиматтарану, не ки ойликош баландай. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Иҷода бошад шашлик ай гӯшти мурғ тайёр кардастам. Инам хел филеи мурға мегирем, чоркунҷа реза мекунем. Дар дуруш намак, приправа барои шашлик гирифтагим, ай ҳамон меандозам. Баъд майонез меандозем, соевый соус меандозем. Ҳамаша хушрӯ карда алараш мекунем, якдам мемонем. Иҷода ку фарше ки тайёр кардагӣ будум, ваям мондагиум як 10-15 минут меиста барои хушрӯ мустаҳкам часпиданаш. Якдам дам тида бояд ҳамун фарши тайёр кардагӣ барои шашлика. Иам тайёр мекунам, ай мурғ будагишам тайёр мекунаму инам баъди тайёр карданаш як тарафда мемонам меиста, якдам мариноват шавада. То ино тайёр шудан бошад, картошка, помидор, болгарский ҳамин чизҳоро гирифта реза мекунам ман. Ҳамин маҳсулотҳоро гирифта реза мекунам, пиёзе бадаҷа реза карда кишидам. Баъд ҳамин листай, дар ҳамин листак ҳамаи ҳаминоро мечинам хушрӯ кардаю. Ба ай болош бошад шашлика тайёр карда мемонам. Ба кадом хотир рехе кардам, ҳам чӣ хеле ай так шашлик мемонӣ, мепаза, ба маза мебиёяд. Ҳам духовка ҷазир намешавад. Вақте ки ҳам шашлик тайёр кунӣ, мепарава серано ҳам оба кош, ҳам духовка ҷазир мешавад. Ба ҳамин хотир ман дар ҳамин листаки майдаҳак тайёр кардам. Ҳамин картошка, пиёз, болгарский помидор ҳамаакша меандозаму ай болош ба шашлика мемонам, дар духовка мемонем, мепаза.
ҳамин маҳсулотҳое ки дар лист андохтум, айболош бошад ба сливичный масло мерезум, ки дар лист начаспанда. Не ки бовар кунед, подписчикои азиз, ҳам хеле хушрӯй ба мазза омадагӣ буд, ки ҳамин шашлик, ҳамин картошкаҳое ки нами айтагаш мондагӣ, маҳсулотҳои айтаг мондагӣ, камтар ҳамин шашлик сирхак шуд. Инам хай камтар пухт, ба фалга печондагим дар ҳамин дури духовка истоду, сразу фалга кардум. Бо мондум ҳам хеле мулоими хушрӯй обдорак пухтагиам, ки хай ҳамиҷа ҳозир ҳамаша нишон додагиём бинем ба. در این دنیا کی مهمانه همیشه ما نمیمانه بیا تا قدر هم دانه غنیمت خش دانه دوست سرشتی جان زی آهن همیشه جان در این تن نیست کسی در فکر مردن نیست غنیمت خش دانم دوست از این راه دیگر آید وای پی ما گم شود شاید برغمی لحظه ها باید غنیمت خش دانم دوست غنیمت خش دانم دوست ای دوست ای دوست زندگی میگذرد иҷода бошад, дӯстони азизи ман, ай гӯшти мурғ тайёр кардаги шашликам. Хай бинен, иҷа ҷирвиянеш паш кида мегирем, як дона мурға меандозум, дуюм помидор, баъд пиёз, болгарский ҳамаакша меандозум, ҳамаша будки кардум. Ирам ҳамхе дар духовка мондагим, яъне ки дар рӯи сеткаш монда пухтум. Аку подписчикои азизи ман, барои чиха кам музика мондастам, вақтим камтара, бовар кунед. Хай чун ҳар вақта заказ дорум, барои ҳамин хай ҷоҳое ки мақсад ки бисёр гап задан дар кор наметавонам, ҳам заказ пухтупаз дорум, ҳам мақсад видео барои шумо тайёр карда истам. Инам хай тамошо кунед. Озир ҳаминҷа видеома мешавам, мехезам, причуда заказ дорум, хай ҳамиё пухтам дар кор. Дар подписчикои азиз, барои ҳам хай кам музика мондагиём, бахшиши зиёд. Насиб карда боша иншоаллоҳ кором ки буд шудан, дӯстони азизам, чун ҳар вақта бе музика хай иншоаллоҳ бо мемонам. Хай ки ҳам заказ дорум, ҳам корои хонам успед намекунам, шинум бовар кунед бисёр гап заданда. Ҳамин ядрӯза бо заказҳом бисёр тарак шидаге. Ай қалаи Ҳисорам занг зада буданд, 150 дона самбуса гуфта. Хай апаҷон нафаҳмондум, хай ки наметавонам, беҳад гарма, бовар кунед, дар пеши духовка истоданда нафаси одам тангӣ мекунад. Хай насиб гуфтум, бо и заказҳое ки оянда мекунед, хавариша ба ҷону дил қабул мекунаму дар гармӣ гуфтум, тим боли самбуса моломолаш бисёре, кухонида беҳад гарма. Барои ҳамин бовар кунед, ними заказҳои отказ карда истам, хай нимша гирифта истам. Хай шукронаи худованди меҳрубон, ҳамин занак мардум дар зиндагӣ аз як тарафи қанати шавҳар боша беҳтарин айда, бовар кунед. Худам хулоса баровардагим, ина ман чанд сол шуд пухтупаз мекунам, заказ мегирам, 2 сол шуд. Шукр, хай беҳтарин айда. Хай бо шавҳарам хурсанд мешавад вақте ки ҳамин оилаш як тараф даромад шуд, мақсад як тарафи зиндагӣ дар ёрдам дод, бо хай беҳтарин мешавад. Не ки бовар кунед шавҳари ман намемонам, мегӯянд чӣ намерасадад ту, мақсад ҳамин гармихтаи азоб метизанад. Хай аку камам ки боша, ман ҳаракат мекунам ки хай дар зиндагӣ як даромад дошта бошам. Да, дӯстони азизи ман, ина апаҷону хоҳарҷонои ман, шашлики ман кардагӣ тайёр шуд. Бовар кунед, ҳам хеле бамазза омадагия, ки хай ай шашлики ман кардагӣ чанд кас хай чашидан. Худоҷон савобуш хай расамода. Иҷода боша, апаҷону хоҳарҷонои ман, навора ба анҷом мерасонам. Хайр, дастгириётонам фаромӯш накунед. Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед то наворҳои оянда.